Какую музыку, Дильбезадику? Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире информационная передача «Кайф Ньюс». И сегодня в студии Фарух Сангинов. Так, mana girtoyni durosh tayyorishdagi, давайте, аппей хамир шевитон, тез. Коротко о новостях. В Худжанде внедряют новые технологии. Появилась новая услуга «Доставка плова на дом». В Сартукае прошел чемпионат по буквальным шахматам. Конем сходить смогли не все. Имрӯз дар Сомғор клуби нави боулинг кушода шуд. Скандал на худжанской свадьбе. Не поставили грузинский танец. Обычный житель Худжанда чуть не стал миллионером за 3 дня, но не нашел поручителя. Таджикского бегуна после теста на допинг не смогли догнать даже на вертолете. олимони шаҳри Хуҷанд кашф карданд ки як ҳафта моҳ ин 7 рӯз будааст. Толис наҷумида шен? Кай ба ман бустили дуруст метон? Ҳозир дуруст складовка усто мебиёра. Нервӣ. Мегузарем ба хабарҳои шоу бизнес. Як пашими ғилмак ки Анвар Ахмедовро гизда буд, рафта ба дигар пашаҳо 12 сеанс консерт додааст. барномаи нави дар Кайф Ньюс идома дорад ва инак мо Толис ҷим шин камакагохи тизе миёна даргароз хай ҳеҷ гап не шаба хонат барафта фастум гел мемонӣ я инак мегузарем ба ҳозира худаш ба наушникам хабар доданд ки дар шаҳри Хуҷанд як шахсони номаълум забастовка эълон кардиянд. Инак пахши мустақим аз ҷои ҳодиса. дӯстони гиромӣ, мо дар микроноҳи 28 воқеъ ҳастем. Дар инҷо якчанд шахсони номаълум норозигии худро баён карда истоданд. биёед бо наздик бо ин шахсон шинос мешавем. Ассалому алайкум. Ассалом. Шумо бо кадом сабаб норозигии худро баён карда истодаед? Ако мо рафти кор маъқул не. ин ҷизе гап ҳар рӯз аку то рафт шаҳри мо хушро шудааст. Раҳо асфальт ҳама ҷо обод шудааст. Пеш зӯр буд турими? Пеш зӯр буд. Ҳама ҷо қадоқ буд, чуқур қадоқо сангоҳо мерафтам, чӯбу тахта мех буд раҳанда. Чангу тӯпаланг ҳамаш виши буд. Ҳозир бошад ҳама ҷо текис виши хушрӯ. Мо против ин чиз фаҳмидидми? барои чӣ шумо зид? Аслан шумо ким? Аслаш ман устои хадавойшик. Фаҳмидидми? Ман вулканизатсия кор мекунам. Балоно накафи досакам. Ягонта мошин хадавой накадос. А пушти ҷизе асфальто зӯр. Кор нест мова. Кор муддагӣ. Нест бод асфальт. Нест бод асфальт. Толис Артиков, Кайф Ньюс. касби касри маршрутка яке аз касбҳои пурмасъулияттарин ва машҳуртарин дар шаҳри Хуҷанд буда, баъзе касҳо мегӯянд ки маршрутка фуромда 812 дод гуфтан ин кори осон аст, вале не, дар ин касб пастӣ баландӣ дорад. инак навори навбатии мо дар ин мавзӯъ. ассалому алайкум. ва алайкум барсалом. номи шумо? Номам Ғиёс. мегуфтед ки дар вазифаи шумо ҷиҳати мусбии манфӣ дорад. ҳамонро шарҳ медодед? Плюсаш ҳамин ки любой реми пул ҳай. Машка ракиро бепул. Марка хона ён чорубини шоя любой машка бепул хизмат мунад. Ҳама зӯр дар хай ҳозир ба автомобилами ручноиде кушопеш физиалятка де. Зӯр ҳама зӯр яхта минусаш ҳай халос. чӣ минус? Минусаш ҳамин ки одам пур мешавад ки баъзе ҳолото ва одамо мӯл меша ҳамин тиққа меша одами телемана метиқонам ҳамаи ҷомунам ялеш ки худам намеғунҷам. Маҷбур такси шида ба вақта рафта дига асоно пойда месан. Ҳанд машка биёд дариш тез кушода месан, клиенту тез фурод, тез кора мезанин дайши. ҳама хурсанд, манам хурсанд, шофир хурсанд, клиента довольны. Меғиёс, шин навбатомо омад, клиент пойдо. Фарух Сангинов ва Номад Зебутия, Афзал Шодиев
махсус барномаи Кайф Ньюз. 8-12 инак кормандони Водоканал проблемаи кефтини турбаро ёфтанд. Анакнун дар куҷои шаҳре ки турба накафад, дар он ҷо фонтан сохтасиянд. Итак, блок объявлений. В колбасный цех Файзи Расул срочно требуются грузчики без рта. Потерялась в Худжанде очень умная кошка. Нашедшим як сӯм ракироши титон худаш реҳи хониши ёфта мерад. инак маълумоти обу ҳаво имрӯз дар Хуҷанд об па хунук ябо ҳамто ҳавои бинед. Хавогар. Это были новости на сегодняшний день. И сегодня в студии был Фарух Сангинов и... танӯр дар гифтос нонам сӯхт. Хамир ки дигим зешуд. Ай, передачу Кай мехерит он устава? Восьмом Кай.